расман Муҳаммад Наимов ва Майрон Сантос дар турнири UFC Қатар, ки 22 ноябр дар шаҳри Доҳа баргузор мешавад, бо ҳам рақобат хоҳанд кард. ин хабар расман аз ҷониби ҳарду варзишгар тасдиқ шудааст. Муҳаммад Наимов дар вазни сабук бо рекорди 13 пирӯзӣ ва 3 шикаст, аз ҷумла 5 пирӯзӣ дар UFC ба октагон мебарояд. Майрон Сантос, ки бо лақаби легенда маъруф аст, дар вазни сабук бо рекорди 16 пирӯзӣ ва 1 шикаст ба октагон мебарояд. бисёр як рақиби хатарнок барои варзишгари мост. ин рақобат барои мухлисони ММА як рӯйдоди муҳим хоҳад буд. ба шумо коллексияи тирамоҳии Брунелло пешниҳод мекунем. материал хеле нарм аз замша ва рангҳои гуногун дорад. интихоб барои нафароне ки либос дӯст доранд. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран дода нависед ё ба телеграм-канали мо ворид шавед. силка дар комментария. ассалому алайкум дӯстон. имрӯз тозатарин хабарҳои ҷолибро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. барои дастгирӣ дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Хамзат Чимаев, чемпиони UFC дар вазни миёна, дар бораи ояндаи худ ва рақибони эҳтимолӣ суҳбат кард. Хамзат гуфт ки мехоҳад бори дуюм пояси UFC дар вазни нимвазн 93 кг мубориза кунад. ӯ мегӯяд ки барои ӯ муҳим нест зидди кӣ ҷанг кунад. асос он аст ки пули хуб бошад ва хайп зиёд бошад. ҳамзамон Хамзат гуфт ки UFC ҳоло кам ситораҳо дорад. танҳо ӯ, Попурия, Ислам ва Прейра ҳастанд. ҷанг байни онҳо метавонад хайпро кам кунад. бинобар ин эҳтимолан ҷанг дар як турнири махсус баргузор мешавад. дар бораи пирӯзии Прейра бар Анкалаев Хамзат гуфт ки ин натиҷа ӯро ба ҳайрат нагузошт, зеро Прейра қудратмандтар аст ва як зарбаи хуб метавонад ҳама чизро ҳал кунад. Магомед Анкалаев, собиқ чемпиони вазни нимсабук, пас аз шикаст дар реванш бо Александр Прейра эълон кард ки ҳанӯз рӯҳбаланд аст ва омода аст дубора ба майдон баргардад. вай видеои машқҳояшро нашр кард ва навишт ки ба оянда бо умед менигарад. дар моҳи март Анкалаев бо ғалаба бар Прейра унвони чемпиони вазни нимсабукро ба даст оварда буд, аммо 4 октябр дар реванш бо нокаути титулӣ худро аз даст дод. пас маълум шуд ки Магомед бо захми устухони қафаси сина вориди рақобат шуд. ҳарчанд аз рӯи дастааш мехостанд ки вай ҷанг накунад, аммо аз рақобат даст накашид. ҳоло Магомед мехоҳад дубора ба майдон баргардад то бо ғалабаҳо мавқеи худро дубора ишғол намояд. ин буди видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеоҳои навбатӣ.